Ассалому алайкум. Ин барномаи Kids Show дар телевизиони ҳафт ситора ва бо шумо ман Баҳоваддинхон Ҳоҷиев. Сарпарасти кулли барнома олим бачагон Беби Бум ба Юсуф. Сарпарасти барнома ширкати Молочная радость. Ҳамкорони барнома ширкати Плетико, доруи Нимез Юниор, толори мардони Эверест ва мағозаи занонаи Марио Музи. Ассалому алайкум. Шумо дурустме? Баланд када якта номтон гӯед. Номам Асияхон. Асияхон. Вай, вес 28 шунд. 28 микроям. Асияхон ким будем? Фитоз набиям бикун. Фамилитон чи пошуд? Вай. Вай, фамилия. Аблоев Асияхон. Аблоева. Аблоева Асияхон. Отчествотон? Номи дадотон? Амирҷон. Амирҷоновна. Гап нест. Шумо чанд сола Асияхон? 5 сола. 5 сола. Детсато меридми ё хона меридми ҳар рӯз? Детсат. Хон детсат. Детсато чутур? Зӯр. Зӯрми? Шудосми ҳар рӯз дарсо? Баҳо мемонами детсати шумо? Ҳа, ҳар рӯз ман 5 мегирам. Не, аллакай мактаба тайёр будаст. Рӯзнома чӣ хел рӯзнома? Рӯзнома зӯр. Рӯзнома зӯрми? Ягон хел ду нестми? Не. 3, 4, 5. Ҳар рӯз шишта 5 гуфтоша. Шишта. Худо чанд соате мехондтон ки шумо? Чанд соат? Чанд соат дарс мехондтон? Қариб 5 соат. Қариб 5 соат. 5 соат бо шумо шишта баҳо мегиред? Ҳа. Атак ҳам 5 дигис дар кор. Неки шумо шишта мегиред. Барои тарбияам будигисте, ва шишта маш. Тарбия аъло. Ҳа. Беҳтар. Гап нест. Шумо аз куҷо омдед тарафи мо? Пеши мо ким ки омдед? Кеноям ки. Кеноятон омадам шумо имрӯз. Вай, зӯр. Ёфта омдтон охи дур набудастми? Ба зӯр ёфта омдем шумо. Мана ба зӯр ёфтед. Здание чи? Здание? Ҳа, инҷа здание. Тез ёфтедми охи инҷа? Гап нест. Зӯр. Уман китшов дидагими шумо? Ҳа. Кайси мебинед? Ман ҳозир рафтоска ман аз телефон доска будам. Омдоскитонанда? Ҳа. Ҳозир бо рафта бо мебинед? Уже худатон намебинед? Не, хона мерам ва фейсбук ми ҷе ҳа. Фейсбук ҳа. Аҳму мебинам хонара. Калонаш Марк Сукерберг. Мешиносед ми? Ҳамсоятон? Не? Ҳа. Марк. Ман Келинпошаро мешиносам. Келинпошаро мешиносед? Вай. Ҳолам мебинтон ми? Ҳолам хонтон дискашай. Ё а YouTube ми? Ман а YouTube вай мебинам. Кинои Келинпошаро мебинам. Куҷош маъқул шумо Келинпоша? Куҷош? Ман веш мебинам ҳар рӯз. Мӯлишими мебинам. Куҷош? Мӯлиш мебинам. Куҷош эстонанд ҳозир? Вияш. Тӯяш. Тӯяш. Тӯй зӯр шудаган? Ҳа. Ман чӣ хел домод? Чӣ? Домод хушрӯйми? Видео дидагитон фарқ кадосиям ё неме? Ҳа. Чӣ тизеш фарқ косиям? Вай бе. Шумо костюмам дига? Ҳа. Да, шумо костюм дига. Худам чӣ? Худамам дига ми ё ҳамон ми? Ҳамон. Ҳамон, яхе ми? Ҳа. Ягон хел дигаргунӣ нест, ҳа? Не. Не, гап нест. Ягон чипс, йогурт, чой, ош, шашлик. Не. Ба нододе ку. Ҳар гоҳ якта телефонча кухня медарем, қиз-қиза пухта. Не. Телефони хонагатон ҳамаш паролдор мешумояд? Ҳа. Парол мемонаме? Ҳа. Паролшон шумо медонед? Чанд будаст паролшон? Манам дувай. Ҳарфча ме ё он ту рақам ме? Ҳарф. Ҳарф. Ҳарфи зе будаст? Ҳарфи манам. Чӣ хел манам? Не, хелак не он ту. Алва ман хелак. А як то сее? Ҳа. То нӯе? Ҳа. Фаҳмидам. Ҳамин паролое одами бегона гуфтан мумкин? Ҳа. Гуфтан мумкин? Ҳа, ким пурсам мегӯяд шумо? Умуман зеҳои бегонаҳо гуфтан мумкин не. Ман вай мебинам ҳар рӯз. Чӣ мебинед? Хона мерам, телефон мегирам, ки хона мерам, чироқчи мекушам, келинпошо мебинам. Умуман шумо ҳеҷ ки бристанаш мумкин не, кори хона ягон чо мекунед? Эма келинпошо досиям. Агар одамо биёд, ту дурӯқи вақти давиди тар мекунам, мана ҳам ту дурӯқи хом мерам. Дурӯқи ҳамихе мекунед? Дурӯқи ҳамихе мекунам, сони проводага руф мегирам, телефон боз ка мешинасам. Вай, артистични зӯр будасте, а? Ягон кинома ҷеғ занем шумо боз мекунед, не? Не, серьёзно. Тайёрми шумо боз кардам? Ман ҳозир ябо мехе нишон ту чи? Ман шер медонам. Как будто шумо сартон дарк кардост ки бояд нишон ту чи? Ман масалан ҳозир буветон даромда омдам. Хес ҳамунҷо ябо ба сар кун гуфтам. Чӣ ки нишон медид, ябо нишон. Ин уже буветон ҳам мегӯяд, бенам адо де, боваришон мегардад. Так, мехе мекунед? Так, мехе не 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 хорвид де кун, ҳозир гӯед чи ман кани гапатон чӣ хел мешавад? Ман абу бенам. Так, буветон омдан, представить кунед, буветон омдан. Хез я болои хона ба сар кун чи гуфтосиям? Зе мегӯед шумо? Куҷо куса? А? Куҷо куса мегӯ? Е чока? Чока Чока гума. Давид худам ба сар кун, ман хоб меравам. Чока куса мегӯ. Ут мегӯ, ут мегӯ, телефон боз ка мешинасам. Молодец. Шумо срочно, срочно Голливуд Оскар дод нашдакор. Оскара медонед? Оскар хе Гран-при, который статуэтки золотояша дастон метиҳад ва изҳори ман ки мегардид. Ман ҳама актриси зӯр гуфтем. Анҷелина Ҷоли сони ҳайрон мемонад. Чӣ Асияхон аз Тоҷикистон худшони ябро тапка доскӯй гаронданд. Ин шумо кимиё дод? Худам медонам. А кадом кино дид? Ман ина Келинпошо дидам. Келинпошо куҷош писараш дар мекунад? Не, ман наваш сезон Келинпошо гуфтам, наваш биромад, тами хеликаш биромад. Ҳа, Келинпошо душпе. Зӯр. Гап нест. Молодец. Бо чӣ хел талантатон ҳаш монде? Мо вай кадаги. Агар Келинпошо ҷеғ наздик бошад, ман косметика кунонаме. Ягон кисе мехе тайёр кардид? Ягон келина? Ҳа. Кима? Ман 20 клиент мондага уже. 20 клиент? Ехте, шумо анча опытный будед уже. Салон куҷонди салон? Салон Орзу. Салон Орзу шудаги. Дӯзам микрорайонанд. Ята рекламчика монем? Шумо клиентҳо борава. Мана марҳамат дӯстони азиз, тамошобино, салон. Салон. Не, салон, салон. Салон. Зе буд салони? Орзу. Салони Орзу ва Асия хонам. Худатон ҳамчун мешунид не? Ҳа. Кадом корро када метавонед? Худам ки бува. Худатон ки буватон. Так, кадом корро када метавонед? Туш, помада, пудра, тин, помада. Ҳамин масъалаҳо шумо ҳамашон мана Асия хонам. Тональный. Тональный, вот. Ҳамаи ҳамин масъала ман намедонам ино чизҳои гуфтосиён. Подводка. Подводка. Ман инҳоро вообще намедонам. Чӣ хел мекардагиша? Агар масалан ҳамин масъала ки шумо кордон ҳафта пеши Асия хон мебитон, Асия хон хушрӯ ки монед ме? Ҳеҷ ким намешиносад ми баъд вай? Хонашон ба кор ҳафта тонандаем хел кунед ки. Хону азга ратиян. Хона ваянда дӯза мекраем доми чор. Дӯза мекраем доми чор, гап нест. Шумо вай биям Лимпопоям дидиги не ман ба ногоҳ? Унҷо беби бум айку? Ман ҳамҷо рафтагӣ. Рафтагим шумо? Ма шумо дидагӣ будам. Ма онҷо бозгузондагӣ будем. Ҳа. Дидагӣ будед онҷо? Ман секин рӯшида шумо дидам. Мана набинам гуфтед ме? Чува рӯшидед? Рӯшидам ман. Шаҳрдор дидед ме? Баъд гуфтам ки пеш мардакон нарафт, гуфтам Давид буваҷон боз кунед, дукон боз кунад, гуфтам секин дидам сони. Буваҷон Давид боз кунед гуфтам. Гуфтам ки буваҷон Давид дукон ки дукон боз ронед, гуфтам рафта секин дидам он тикида. Ҳа, шумо хитрӣ, шумо анча будед, пухта будед. Солтон зе шумоя? Солам вай. 29. Солтон 29? Чӣ хелак соли необычный. Соли чӣ хел 29? Соли Худам намедонам. Масалан, ҳамин солҳо ҳай ки солаш моҳӣ, мор, гӯспанд. Ман вай. Шумо чӣ? Ман гӯспанд. Шумо гӯспанд? Ман мурғ. Ҳа, мурғ. Соли чанд ки шумо? Соли 22. Соли 22? Ҳозир соли 22. А так год рождениятон чанд? 22. Ҳозир чанд сол шумо? 5 сола. Ҳозир 5 сола. 5 сол пеш ин мешавад 2017. Ҳа. 2017. 2017 соли зие буд? 2000. Ман худам намедонам. Намедонам. Ман бихи саволи вазбин нетид гӯйтам. Ҳол чӣ кардед? Саратон чӣ дард кунад? Чӣ мешавад? Ман як рӯзе ман якта ҷо рафтага будам. Шумо маълумоҳам слик гафтага буд. Боғ рафтед? Не, ман рафтага не гӯй. Ман рафтам. Ҳамрӯз вақтам нашуд. Чӣ шуд силтон? Канда зӯр шуд. Зӯр шуд. Имрӯз рӯзи идан лекин? Ҳа. Иди маълимо. Маълимо як хушрӯка табрик мекунед ме? Як маълимо табрик кунед худтон хушрӯка. Ман шеър медонам. Дар васфи иди маълимо якта шеър хонем? Ман иди маълимоҳо намедонам, лекин модар ба медонам. Ҳамааш маълимоҳои модар ба занак. Страна моя родная, ты воздух мой и свет, и травка здесь другая, и небо, и луна, отчизна дорогая, и ты у нас одна. Вай, молодец, молодец. Эти стихи кто вас научил? Этим стихам? Фируза Вахобовна. Фируза Вахобовна. Вы умеете разговаривать на русском? Нет. Не так уж хорошо, да? Да. А хотите научиться? Так, козы перевод к нам, кто сюда, зёхшбо. Ёд гуфтам мехоҳед мегуфтся? Русия. Англисӣ чи? Ма Русия мактаби рус метиҳам гуфтошам. Не, не, не гуфтошам. И чува не гуфтоси? Ман медонам русские. Ну ёд мегиред. Ха ёд гиред, нағз неме. Ман мерам. Ман ҳозир как раз шаҳранда ӯрус мӯлшудагӣ. Мерам. Як гаптонро гуфта мешунавед. Ҳозир мана ҳам ту ӯрус биёду, извините, сколько времени сейчас? Гӯяд, се мегӯед? Мегӯ. Пули майдам нест, нагӯед бо? Ки меистам. Чо ки меистед? Ки меистам. Соат 00 гуфтосид, да, хелак? Ва переводаш зе медонед ме? Соат чанд гуфта аз шумо пурсид? Бо мехе ки меистед? Да. Хорошо. Ягон хел секреттон ҳайме? Ягон чиз рус мекунед ми шумо хонанготон? Зе рус кардиг шумо хонанготон? Ман вай рус кардаги, телефонна рус кардаги, Самсунга. Куҷо рус кардид? Сумкама секи рус карда. Худам деча рафт метунам. Давде ки рафтаму кашм пушам. Гурехтам. Сон деча даромадаму хари адресему. Сон утоқам ки ман лайхак скачать кард, не келпоча скачать карда гуфтам. Калидор рафта дешти мисони. А пушти келинпошо телефона секи андохтед сумкава? Ҳа. Ҳамин хона олди бенд намешуд ме? Ман хона хушам не. И чува? Утоқам гуфт ки фақат телефонта биёр, гуфт маълаш медиёд. Телефонтон чӣ? Легко Самсунг. Самсунг. Чӣ зе гуфтед легко зе? Легко гуфтаму хона бегон шуд рафтам, сони давид, сони бегон шуд рафтам, сони хона рафтам, хор рафтам, сони саҳар шуд, сони вай кудам. Хор рафтед сони? Хор рафтам, саҳар шуд, рафтам, телефонро гирифтам, анҷом пӯштам, касм пӯштам, давида ки рафтам, сон телефон дида шитим ҳастем. Айтқон ки. Хебеш бова телефонта биёр гун, дуккара дуде, ҳа, легко. Телефонро биёр гун. Уком ҳайда минанде дона вай. Аҳа, укотунам ҳами. И наовадид? Уком вай. Уком ваянда. Уком метарсад. Укотон метарсад? Чанд сол ки биё? Уком як сола. Укотон як сола. Шумо умуман чандта фарзанд хонанда? Дутта. Дутта. Бучатон акотон нестанд? Дутта духтарча. Кукотон дасти ки манде? Ким нигоҳ мекунад? Бобамда. Шумоям нигоҳ мекунед? Хоб меронда метавонед? Ҳа. Чӣ хел ки хоб меронед? Баъд мекунам кораш, кораш мебандам, меҷумонам. Меҷумонед. Ягон ашӯлами, ягон аллами мегӯедми? Чӯ? Ту ҷумонда мегирам, ҷумонда мегирам, хоб мерад худаш. Ягон ту ашӯла хонед охир. Гӯш када хоб. Медонама? Кадом ашӯла медонед? Медонама. Лекин ҳозир айсам рондаги. Яъне келинпоша медонед? Ҳа. Кадом буд? Аз мусиқи келинпошаҳои меҳмонаму. Амна монда. Дуни гору усул накунад соне? Yo'q, мусиқа меҳмонам Ҷо хорафтам. Тунтика, тунтика ҷумонда. Бинам ки вай хестагӣ, тунтика ҷумонда мегирам. Кушод бинам ки вай хестагӣ. Ахираш стоп карда хоронам ки вай бо хестагӣ. Ба ҷои нигоҳ кунед, гуфтам, худам даромада хор рафтам. Вай хоронда натониста худтонро хобта омад. Молодец. Ахираш худам хобам. Ин миёнба шумо хорафта хестид ва ё дуни гори ҳолам шиштиям? Бинам ки бо хест. Бо хестагӣ. Ҳа, када ахуна гурехта бурафтам. И чӯва, бачаи хушнон неми шумоед? Чи чияс, чияс мекунад. Аллакай шумо нервтон вайронда? Ҳа? Не. Чӯва асабатон намебардорад мо бача майди овозша? Ман ба чияс хушам. Ҳар рӯз кор охи, а? Бо кор мебид хона чай чӯй намефорад. Инҷо чай чӯй. Ҷои кор хонтона худаш? Якта, писарча ҳай дута. Хуб, хуб, дута. Ҳа, якта буд. Ҷинни деваҳо. Дута ҷинни, ҳа. Ким ваҳо? Чияс, чияс. Хона биём ки чи. Хона биём, ком бо чияс, сарам дар. Дута бачаҳо ким? Куҷо чияс ки мегӯяд? Сете. Куҷо чияс ки мегӯяд? Децад бе. Ҳа. Ҳамунҷам диҳам спокойно ҷо нест. Ҳа. Коридор баравам, ту дам гирифт, дам гирифта хомедам, гум бо онҷам чияс. Ҳама ҷо чияс. Ҷои тинҷ набасте, ҳа, ягонта. Кадом десад мерид шумо? Ваянде. Ман ваянде. Дести 38 бе. 38 бе. Расо ҷои чай аст будасте, ҳа? Шумо худатон чӣ? Худатон расо спокойно ме? Худам хум медам, гум ҳеҷ ҷо да ҷо нест. Чияс, чияс. Ҷо нест. Коридор вай бихом, вай спальня бихом мерам, ки онҷаям чияс. Куҷо ки меравам, ҳамонҷо чияс. Чо кунем, а? Чӣ хел ҷои тинҷ ёбем? Сомонтеҷаро объявление нависем ё? Ҷои тинҷ ами худаш гуфте. Мо вай медонем. Мо вай медидем. Ва каналия мегуфтанд ки таҷикшоп равам, таҷикшоп равам, гуфта сумалияш гуфтам имрӯз овардам. Вай, офарин, молодец. Хай нақс кардид онда шумо имрӯз. Шеърҳо якум гуфта медидид ман бир? Ята шеъри зӯр медонам диктам. Русӣ будан ози бай? Тоҷикша медонед мегӯянд? Ҳа. Давайте тоҷикӣ. Ман неки мусиқи келинпошаро медонам. Ая бигӯед чӣ? Ята қоил кунед ҳамая. Ман вайша медонам. Неки давчи намедонам ман неки. Ҳеҷ кама киша гӯед. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Спокойно шем. Инҷо ҷои тинҷ. Инҷо ҷои тинҷ. Чӣ қадр хоҳед ҷим меистам. Шумо просто сконцентрируйтесь шуд шуд. Сариша гӯями ман фаҳмидам шумо кадом шуд. Зарби дили ту, тики дил гашт, тантар тантар тантар. Дальше тинг тинг тинг, а? Ҳаминҷам диам ҷои тинг чинҷ нест. Бо тинг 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 набинам. Чо кунем? Ҷои тинҷа як ҷой ёбем. Ҳама ҷои тинҷ куҷо гӯем шумо? Хонтон бе. Хона мерам. Не, хонтон ята гап де, гӯш кунед. Хонтон медароед, сеано чай чӯй ку. Амхеме? Любой соат. Амхеме? Келинпош. Вақте келинпоша доскинде чай чӯй нестме? Шуд. Келипошо баланд ки монӣ. Секин спальни медароид да, рустаки. Не, секин не. Дарча қулф мекунам, ай бувам кушам наметавонад. Ман дарча қулф кунам, кушам наметавонад. Укома хӯронда мешинад. Молодец. Эхе сахт дар қулф кун намешинашинида. Накуш ман сёт ки майда де, оли духтарчи майда. Қулф шуда дар дар мона чо мекунед сони? Ман сахт қулф намекунам. Секин ме? Ман қулф намекунам, боз. Секин чиқ мекунам. Наметавонам. Чиқ мекунам ва чиқ мекунам, де чиқ мекунам. Мерам хом мерам. Дар мона то даҳа. То даҳа. То даҳи шаба хом мерид. Дальше сон чо мекунед? Маме? Ман вай мекунам. Ман як рӯзи вай рафтагӣ будам. Куҷо? Ман як рӯзи куҷо рафтагӣ будам? Куҷо рафтагӣ будед? Ман ку надонам куҷо рафтагӣ будед шумо. Як рӯз Тоҷикшов омадагӣ будам ку. И кай? Ман омадагӣ будам як рӯзи. Шумо аз дуюм бор омадосид ме? Он дафъа кай омадагӣ будед? Примерно. Як рӯз омадагӣ будам. Як рӯз омадагӣ будед. Инҷо хучам ду рӯз омадан вряд ли. Уже дуюм рӯз кор намекунам. Ман омадагӣ набудам. Не бен, ман будам, ман секин. Шумо ганда дон хитрӣ будед. Боз ман хеле бовар кардам омадагитон буд. Қариб архиви кофтасам, кай омадагӣ будам ки будам? Яке омадагӣ будед, а? Не. Омадагӣ будед уже. Ман омадагӣ набудам. Шуд адо ман омадам гуфтед, омадед уже. Бенидя, ман омадагӣ не. Не, ҳозир мебинам, ҳаид шумо инҷанда. Неся. Ман ягон бор инҷо умри дилам Омадагӣ будед, йогурт хӯрдагӣ будед. Ман инҷо ҳеч намехӯрам, ман инҷо де. Чува? Ман намехӯрам. Гӯш кунед, ман шумо ки якта бозӣ гузаронем. Бозӣ кунем? Ман гӯштам, мен наушника медонам. Наушника. Ин бозӣ медонед ё не? Медонам. Чӣ ин бозӣ? Вай, гӯша бемонед, музыка мемонед. Хуб, сони чо мекунам? Ман давомши намедонам. Давомши намедонед. Хеле шумо бозӣ намедонед. Гӯштам мемонам. Ман сони шумо калима мегӯям. Музыка музыка дор мешавад, реально. Шумо мо гуфтосигиме фаҳмидтон дакор. Ами забонам нигоҳ када. Фаҳмидтон дакор. Ман зер гуфтосиям. Шумо гуҷонде? Шундоскитон не? Медонам айна. Аҳа, медонед, ман медонам шумо гуҷонде. Гӯш кунед, мана ман. Гӯш кунед. Холодильник. Не, ин гӯшки шитан не? Мана ман. Ман ба нигоҳ кунед. Мана ман гав занам, шумо фаҳмед. Мана. Пиёз. Оҷи. Не, не, шумо бозӣ нафаҳмидед чо. Гӯш кунед, шумо ашёле намехонед. Ман ҳозир дизе гӯям, шумо фаҳмидтон дар кор. Ман ба аҳамият дид. Хорошо? Фаҳмидед ми? Давайте, смолам музыки. Бурафтем. Мана ман ба гӯш кунед. Картошка. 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 Ман гӯшка дос. Ман гӯшка досям. Гӯшка досид? Малаш. Ангур. Ка. А? Картошка. Не, не, картошка не. Ман уже дига кадам. Пиёз. Хот-дог. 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 Гамбургер. Хот-дог. Пиёз. Не, не, пиёз не. Бехи. Бехи. А, бехи, молодец. Зӯр, як, як чи ёфтед. Шакар. Шалғам. Не, не, шалғам не. Картошка. Не. Шакар. Шакар. Зӯр. А, зӯр. Шакар. Шакар. Устал. Мана, устал. Зӯр. Устал. Стол, стул. Салат. Не, салат ба наздик ку. Малаш. Гӯш кунед. Мана, гӯшт. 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 Молодец. Дутта шуд. Дутча ёфтед. Чипс. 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 Зӯр, сеташ. Мана, офарин. Офарин. Зӯр, молодец. Бозӣ қилдик-ку. Нимес. Нимес. Нимес юниор. А? Юниор. Ду. Юниор. Ду яхоб. Юниор. Ду? Не, юниор. Ду? Юниор. Ду я? Дуя мондан. Дуя мондан. Хорошо, молодец. Зӯр. Час кунем айтиб. Часи. Молодец. Бит наушник айко. Чӣ хел будааст? Зӯр ме? Фаҳмидид ме гуфтагима? Чӣ хел ки фаҳмидид? Ма мушки сали пас гуфт. Ма сони агош агош шумда сони гуфта. Ехте. Ҳаминҷа хитригӣ ки дидми шумо? Гап нест. Хай главное гуфтид. Шумо раҳматҳои калон имрӯз омадагитон бо. Аз ширкати Молочная радость шумо мо мана йогурти офарин метиҳам. Йогурт ошно ҳайми? Ман чипс мехӯрам. Ин яки ганд бамаза. Маззаш чипс бо ин. Бо маззи чипс. Ана бо мана хӯрда мебинем. Атагаш қапид беҳтар. Бо банон фандим. Ина дидме? Атагаш қапид беҳтар. Ана, ана хе қапид. Кружкаам шумова аз номи Китшоу. Ин кеди чо мекунед? Об. Об мехӯред. Ин ки ҳам чипс мехӯред не? Не. Не, гап нест. Ҳама ягон гуфтентон бошад камериё гӯед. Не, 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 хай гӯед якиште. Саросемми шумо? Куҷо ба саросемми шумо? Бит як шинид чи? Менчи шинид менчи ана. Онҷо нигоҳ кунед, ҳатто хай гӯед. Хай. Китшоу ва бентон. Китшоу ва бенитон. Манам гӯед. Китшоу ва бенитон. Вес 28 микрофон шуд. Нейт. Раҳматҳои калон шумо омадагитон буд. Бо дидан? Майлаш, хайр набошад.